ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони канали Сауду ТВ. имрӯз 13 июн 2026 сол 10 хонаи арзонак нарх аз 159 000 сомонӣ сар мешавад. дӯстон иншоалло ки навор маъқултон мешавад. дар ҳамин сайти Сауду ТВ дӯстон бисёри хонаҳоро рафта отдельне видео мекунем. баъдан бо мешавад хонаҳои душанбе, баъдан мешавад хонаҳои обши аз ҳамаи территорияи Тоҷикистон бачаҳои азиз. хулоса ирӯза навор аз тамоми самтҳои Тоҷикистон навор кардем. хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, яке хонаҳои назди ҳавлӣ ки ҳамаш ба хотири шумо тамошо кунем бачаҳои азиз. бо чо мекунем? ба хотири пешрафти канали Сауду ТВ дар видео лайк менен, дар канал подписатсия мекунем. чизе ки барои реклама дорем дӯстон, дар ҳамин WhatsApp ахириш рӯи экрани шумо 9997 роӣ кунен, ёки омада IP-аш шукан навораш мекунем. дар 7 сайт рекламаш мекунем бачаҳои азиз. навораш шурӯъ мекунем. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем. дар аввали видео рекламашро мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ёки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунем. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунен, фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунем бачаҳои азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликӯл, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал шудааги бачаҳои азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. мегзарем ба эълони устуҳои электрик бачаҳои азиз. ба шумо мега электрик лозим бошад, пас ба мо ба дили пир муроҷиат кунед. мо устуҳои зиёда аз 10 сола стаҷи корӣ, устуҳои бо таҷрибаи корӣ дорем мега. кормон евромонтаж. дӯстон нигоҳ кунед, любой шина хобошита сайдинид мекунем ба нархи дастрас. мо дар хизматем, нависед рақамҳои дастӣ, телефон ахириш 8585, WhatsApp ахириш 8314 аз номи Сауду ТВ. бачако, кадомитонда электрик дар корай, ина марҳамат тамоми намудша мекунанд. коршон дараҷаи олӣ, сифати зур, нархҳои арзон. фақат дӯстон аз номи канали мо Акада бинависен. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як хонага квартира дар этажи сеюм, масоҳаташ 45 квадрат, шаҳри Бустон Гулистон, Қайроқум даққаро дорад. арзиши квартира 230 000 бо муомила дӯстон. ина марҳамат рақамҳои ахириш 386 аз номи Сауду ТВ занг занед. хона пачпакиловкай бачако. чел десен шикатурш кадагиай тиреза дора, дарша мекунен ёки мекуна, у тарафша масъят мекунен. 45 метри квадратияй 230 000 бо муомила занг зада масиҳат кунем бигирем бачако азиз. дар масъалаи фурӯши хонаҳо дӯстон, чӣ хел худтон медонен, Сауду ТВ 7 сайт дорад, 4 YouTube каналай, 2 Instagram мешавад 6, TikTok 7, Telegram 8, баъдан Facebook 9 сайти YouTube дар реклама мекунем. мо мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. обши 9 сайт дар дӯстон, мақсад 4 та YouTube, 5 та сайтҳои дигар. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ як хонага квартира дар этажи дуюмай.
масоҳаташ 41 метри квадратӣ дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. арзиши квартира 239 000 сум бо савдо мекунад. як хонага дар этажи дуюм шаҳри ваҳдат пушти ҳайкали модар. хона дорои шкатур, стяжка, монтаж фурӯхта мешавад. 239 та иншоалло бо муомила дора. занг бизанен, маслиҳат бигирен. ай ки ҷо хона, замин, квартира хеле хонаҳои арзон ай кадом тарафҳо дар кортона нависен. ҳамин бародаро видеои ки пешина нигоҳ кунем, мардум комментария кадай, баъди комментария кадан бо видео мекунем. ҳамо ай ки ҷои хонашон дар корай, мо ҳамора ҳаракат када мақсад ки навор мекунем. бачаҳо шумоан ай ки ҷо хона дар кор комментария кунен, баъдан одамои доштагиам рӯӣ мекунанд. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои қадрдон, ду комната квартира дар этажи ҳафтумай, масоҳаташ 45 метри квадратияй, ремонт кардагӣ тайёр, яъне ки ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагӣ. дӯстони азизам, ин дар ки ҷоай дар сеюм микрорайони шаҳри турсунзода регари пешниҳада қарор дорад. ҳафтум этаж, ду хона, 45 квадрат, 260 000 сум бо муомила. квартира бо чизи чорааш лифт кор мекунад, техпаспорт дора, 100%, наздикии панҷум круговой мега. хоб мактаби 98 ҳамаш хулосаи гап. дӯстои азиз, 260 рақамҳои 7700 да занг зада муомила кунен, маълумотҳои боқимондаша бигирем. бачаҳо азиз, ва дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи чорум, масоҳаташ 33 квадратный метр. дар 50солагӣ ноҳияи ёвон. ҳамин як сурат қатъиам реклама кардем, дидем бачаҳо. 159 000 сум бо савдо дорад. рақамҳои 17 ахиршай муомила кунед. дӯстон, ҳамин як хонаш чихел десен ремонт кардагӣ тайёрай. худаш ҳамин як хонагай. як хонага бо чӣ дора хатиш? ҳамин ҳоҷатхона, баня, кухни дора. тамом дӯстон. 50солагӣ ёвон 159 000 сомонӣ бо савдо мешавад. хона чӣ хеле дӯстон арзанда ҳаст ё нестай? ку як конкретни комментария кунен. дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи арзонаки душанбедабудагӣ. 30 квадратай, як хонагаҳай дар этажи чорумай, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 390 000 сомонӣ. як хонагаи фурӯшӣ дар Гипразем, аз роҳи Калон мега 400 метр поён. доми 4 ошёна, хона дар ошёнаи чорум, масоҳаташ 30 квадратный метр. дом техпаспорт дора, ҳуҷҷатош 100% бо муомила. маълумоти пурра бо телефон рақамҳои 81 занг занед, маслиҳат мекунанд. дар назди хона хоб хизматрасониҳо ҳастай. чорум этаж, 30 квадрат, 290 000 сомонӣ. занг занед бачаҳо. ва дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки нигоҳ кунед, дар ҳамин дом қарор дорад. як хонага дар этажи дуюмаш, масоҳаташ 52 квадратай, ноҳияи Конибодом, ҳамин ки шаҳр боша, ноҳия боша. хай дӯстон, баъзе ҷое аст ки мисол мо намедонем. ҳамеша як комментария кунем, шаҳраки Конибодом боша ё ки ноҳияи Конибодом. мо ки намефаҳмем, ай шумо иншоалло ки ёд мегирем. 260 000 сомон, 72-22 ахири номерои соҳибхонаи бачаҳои азиз. аз сали маълумоташа занг зад бигирен. чихел десен ремонт кардагӣ тайёре бачаҳо. ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. лаби роҳ, доми хушроак фасон, фасадош ҳам хушро магиай, лесинсо ҳама кафел дӯстон.
иншоалло ки касе мегира фикр мекунем ки ҷойсозай 52 квадратай 260,000 ина дӯстон лаби роҳай занг бизанед васия кунед. ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони қадрдон, шаҳри навда мо 45 квадрата дорем, оне ки 190,000 сомон мега. хона дар ҳолати хуб қарор дорад, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. кондитсионери 18 куба, мебел. хуб тамоми шароитҳои зиндагӣ ҳаст. документҳои садфоиза срочна. шаҳри нав, чептура, кӯчаи саховат, 190,000 сомон дар этажи дуюм. масоҳаташ 45 метри квадратӣ. занг занед бача азиз. пасанакҳои шаҳри нав, акои ҷун, одамое ки ай шаҳри нав квартира арзон мекунед, марамат 45 метри квадратӣ бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи ёвон дар панҷусолагӣ дӯстони азиз қарор дорад. як хонагаҳай як комната квартира дар этажи ҳафтум, масоҳаташ 40 квадрати метр, панҷусолагӣ, ноҳияи ёвон 299,000 сум бо муомила дӯстон. як хонаи майдаак, яъне ки ҳоҷатхонааш аддени, баня аддени, кухни аддени. хуб ноҳияи ёвон панҷусолагӣ 299 та, ремонтош дараҷаи олӣ, калидори хушрӯ, як хонаи фасони замонавӣ, ремонткардагӣ ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. мардуми ёвон марамат занг зад пурсонид аз таълим маълумоташа бигирен. ҳамин масъалаи лайкҳоро дӯстон эътибор наметем бачаҳо. ман нигоҳ мекунам чота лайк камай, просмотр хубай, лайк нест бачаҳо. дастгирӣ шава, иншоалло бо хонаҳои арзон мешава. дӯстони азиз, даҳумин эълон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи чорум, масоҳаташ 36 метри квадратиай. идаги ҷоай дар душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ 300,000 сум бо муомила. рақамҳои 1956 аз номи Саудо ТВ занг зада хонара савдо кунед. тикток медорен Саудо ТВ, ду инстаграм медорен Саудо ТВ, фейсбук медорен Саудо ТВ, телеграм медорен Саудо ТВ, ютуб медорен. ҳамаш хулоса дӯстон дар лӯбои каҷи интернет ҳастем. хулоса ки обши 9 та сайтай медонед, 9 сайта. вақти реклама кардем гӯ ҳамун вақт савдо мешавад, чунки тамошобино беҳад бисёре бачаҳо азиз. ман ватсап мегзорам барои қабули реклама. чизе ки дорен роӣ кунен, ё ки омада айпеш хушрука қонуну қоидааш қатъи навориш мекунам, ба зудӣ савдош мекунем бачаҳо. зинда бошед, равмат ки моро тамошо мекунед.